Assalomu alaykum mardum YouTube подписчико ҳама каса хубен тинҷен мардуми ғариб созен. Ирӯз 8 марти соли 2024 1121 сомонӣ рубл камтар боло рафт. Ирӯза навор дорем. Хонаҳои фурӯшӣ, замини фурӯшӣ ҳастай аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кулуб, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Файзобод, аз тарафҳои Ҷалолиддин Румӣ Балхӣ ҳастай ва аз дигар ҷоҳо ҳам ҳастай хонаҳо, заминҳо, квартираҳо баҳри шумо бачаҳо. Навора бо диққат маълумотош қати гӯш кинен. Кадом хонае ки маъқул мешава, рақамош дар таги ҳамун видео мондагиай занг бизанен, бирем бихарен. Лайкҳоро фақат бизанен, меҳнатҳоро қадр кинен, ба хотири шумо навор мекунем. барои реклама муроҷиат кинен. Замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем, дар навори баъдина фурӯшта мегузорем. Качесвара баланд кардамонем, дар комментар нависен аз куҷо мо хона навор кунем. фикротонро ба назар мегирем, навор мекунем бачаҳо, эълона сар мекунем. салому алайкум дӯстони азиз. агар ба шумо регистрация лозим бошад дар городи Подольск 3 моҳа регистрация мекунам акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Сауди ТВ гап мезанад бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +7 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунен ёки +7 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанен, арзон мекунад аз номи канали Сауди ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, 3 oylik registratsiya 7000 rubl. Raqamlarim +7 999 толку WhatsApp, +7 995 WhatsApp или telefonlari. 3 oylik registratsiya 7000 rubl. Город Подольскда марамат муроҷиат qilinglar. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки бо кирпичи пухта бардоштагиан. инами проект бачаҳо ба хотири шумо навориш кардем. ноҳияи Файзобод, деҳаи Боғи Мирӣ меган, ҳамун тарафо хулоса. 3 комната 8 сотих замин масоҳат дора, 200,000 сум меган, бо савдои гарени ҳам дора. ба хотири шумо ҳай фақат мардуми Файзобод ҳамиҷа бошен, бигӯем ки мо тамошо кардесем шумора, лайкҳоро бизанем. рақамҳои 919 WhatsApp дора, занг бизанен, маъқул боша бирем бигиренаш. хона бо калидору подвал бо хишти пухта сохта шудагиай. ҳамом ошхона дора, об свет ҳастай, ҳуҷҷатҳошам 100%ай. нархша 200,000 меган, бо савдои хубам мекунем меган. соҳиби ҳамин хонаи фурӯшӣ ки дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Боғи Мирӣ ҳастай. марамат кинен, занг бизанед аз номи канали Сауди ТВ, бо арзонтон мекунам. хел хонаҳои фасон фақат Сауди ТВ навор мекунад барои шумо. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки проекти фасони замонавӣ кардагианша. хонаи барак бигем хато намекунем. ноҳияи Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ. инами хона дӯстон 3 комната 5 сотих замин масоҳат дорад. 480,000 сомон меган. ремонти хона дарунаш замонавӣ фасон кардаге. ба хотири шумо навориш кардем. маъқул боша бирен занг бизанен, бихаринаш. рақамҳои телефон 4844. марамат кинен, успет кинен, бигиринша. агар ами навори ирӯзада ба хости дилтон хона ёки замин ёки квартира наёфтен, мақсад фикр накунен. ҳама вақт иншоаллоҳ дар навори баъдина баҳри шумо ҳастем, меҳнат мекунем. дар комментара нависен аз куҷо мо навор кунем баҳри шумо. мо комментара мехонем, лайка мезанем. да аз рӯи комментараи шумо хонаҳоро пешниҳод мекунем иншоаллоҳ. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хурусон, тарафҳои Абдураҳмони Ҷомӣ. аки хеле Абдураҳмони Ҷомӣ фикр мекунем дар чанд ҷои будастай бо. нархиш 120,000 сомонӣ. 2 комната 8 сотих замин масоҳат дора. 120,000 сомон. ай бачаҳо, пардаҳоро бинен, ремонтҳои хонаро бинен, дам бигирен. фасони хушрӯ. инами телевизор падарка. 2 комната 8 сотих замин масоҳат. рақамҳои 238 ахир шай. занг бизанен, маслиҳат кинен, маъқул боша бигирен. 2 хонаи зур 8 сотих замин, калидор, баня дар дарун шай, склад ҳам дорад меган. мақсад рақамҳода занг бизанен, бо маълумотҳои пураша роитон мекуна ёки видеотон мекуна, роӣ мекуна. агар шумоам хеле хонаҳо дошта бошед, мо метавонем рафта видеонавор кунем, дар реклама гузорем бача, ё ин ки сураташо худтон роӣ кунен дар YouTube каналот, TikTok, Instagram рекламаш мекунем.
мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ваҳдат деҳаи меҳргун меган. ин хонаро 480 000 сомонӣ меган. 5 комната 16 сотих замин масоҳат дорад. ҳамин проекти замонавӣ 2 этажа дӯстон бо рақамҳои ахираш 0316 занг бизанед, маслиҳат кунед. яъне ки бо маслиҳати умумӣ мега масоҳати умумӣ 86 квадрат будааст. кухни дар даруни хона, калидори калон, 2 ҳаммом, 2 та ҳаммом дар даруни хона дора мега бо. хуб, ҳавлии калон 16 сотих замин, 5 комната 480 000 сомонияй бо савдои хубам дора. дар боло рақамҳоро бинен, барои реклама баъдан муроҷиат бикунем бачаҳо. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе, ноҳияи исмоили сомонӣ, 790 000 сомонӣ нархаш пешниҳод шид. 2 этажа 5 комната 5 сотих замин масоҳат. рақамҳоша мондем 905. 1 та меҳмонхонаи калон, 3 то спални комната, 1 то детски комната, кухни, хоб 3 та вана ва ҳоҷатхона. ҳамаи хонаҳо тёпли пол задагӣ, хоб ҷои нишаст ва вана. ҳама хонаҳо мақсад мебел, қолин, кондитсионер, парда, чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест бачаҳо. дидестен дар ҳамин рӯи экрани телефони компютерои худотон. хушбаҳолтон. баъзе нафаро мо медонем ба хотири хонаҳои арзон тамошо мекунем. ноумед нашен, ҳатман ва ҳатман фикртона мекунем бачаҳо. иншоалло дар навораи баъдина. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. бачакҳое ки квартира хоҳиш кардем аз шаҳри душанбе марама тамошо кунем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино балхӣ меган, ҳамун тараф будастай, ака сино балх меган. ҳамин хел маълумот мода расид. 420 000 сомон, 2 комната квартира дар 6 этаж қарор дорад. рақамҳои 918 ахираш 42 телефони дастӣ. 2 комната 6 этаж 45 метри квадратӣ. сино балх назди беморхонаи балх, назди гимназияи берунӣ. ҳамин тараф хулоса дӯстон, бо худотон занг бизанен, маслиҳат кунен. ҳастанд нафарое ки хонаҳои 1 миллиона мехаранд, ӯро тамошо мекунанд. бисёри бачаҳо дар комментария менависанд ки бародар хонаҳоро беҳад қимат монден. чизе ки бачаҳо менависен, чизе ки мақсад манени шумои мо навориш мекунем. ҳамара фикрша мебинем бачаҳо. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшии арзоне ки дар шаҳри Кулубай. инами хонча. хонаи фурӯшии шаҳри Кулуб, Гулбоғ, 33 000 сомонӣ меган. 1 комната 5 сотих замин масоҳат. ба хотири документ просто временка бардоштан бачаҳо. инамияй дидестен 33 000 сомонӣ. фикр мекунам ба нархаш меарзад, чунки айни ҳол ҳамин замино, хонаҳо бениҳоят қиматанд. ин хонаро бигирен дӯстон, ягон проекти замонавии мақсад архитектураро битен, проектша бикаша, ягон хонаи фасон кунен, зиндагӣ карда бигарден. ин просто манени май, чунки медонам замино, хонаҳо беҳад қимат аст. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки проектша дидестен. инамиқа хона Ҷалолиддини Балхи Румӣ, шаҳраки Гулистон, 350 000 сомон нарх. агароти калон, 8 сотих замин масоҳат, 4 дар хона. рақамҳои 900 телефони дастӣ. хона бо тамоми шароити зури зиндагӣ меган, барои зиндагӣ бароҳат. ошхона ва ошпазхона ва ҳаматарафаш, мақсад тобистона, ошхонаи тобистона ва зимистона, пӯшида бо тандур мега, анбор, ҳамом. хоб
4 комната 8 сотих замин 27 дарахти мевадиҳанда ҳам доштааст. ангуру ҳам ҳастанд меган. мақсад каси занг мезанам маълумотои пураша мерасонам. занг бизанем бачаҳо. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки деэтажа 6 комната 6 сотих замин масоҳат. инами проект бачаҳо шаҳри гулустон қайроққум меган. кӯчаи қолинбоф будааст. 520 000 сомон. ремонтҳои хона фасони зур. просто бомбада. хона дар шаҳри қайроққум дачаи мега дачаҳай ҳавлӣ нестай. нархша қариб нархи квартира мегам гуфтем. ҳавли 6 сотих кӯчаи қолинбоф болои ҳукумат новостройка. чизе ки дидестен дар рӯи экрани шумо ҳамин хонара фурӯхтания хулоса 520 000 сум бо савдо ҳам мешавад. маромат кинед, занг бизанед, маслиҳат кинед, маъқул боша бигиред дӯстон. агар ҳамин навороҳо шумода маъқул шуда бошад, ҳатман ба ҳатман дар комментария Саудо ТВ нависен. мо мефаҳмем ки бачаҳо ҳастен, моро конкрет нишон мекунад, аддушӣ дастгирӣ мекунад. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе тарафҳои каратегинский. бисёри бачаҳо мода менависад дар ватсапам, дар комментария ҳам ки ами тарафҳо хона навор кунем. ина пожалуйста тамошо кунед. ака 198 000 сомонӣ 3 комната 2 сотих замин масоҳат дорад. анаки 1.5 сотих бачаҳо. ҳавлӣ бо ремонт плюс магазин. сурочна бо нархи арзон фурӯхта мешавад. ремонтош нави фасони зур. 1.5 сотих замин 2 ҳуҷра 1 ҳамом 1 мағоза. документошам 100%. метавонӣ бихарӣ магазиншта. мақсад зиндагиса аз рӯи магазин бизнес карда бигардӣ бача. инамиқа варианти хуб баҳри шумо касоне ки тамошо кардестен. 198 000 сум 3 комната 1.5 сотих замин масоҳат дорад. маромат занг бизанед. чӣ хеле ки шумо хостен, мо баҳри шумо ҳамон хел навор кардем бачаҳо. хонаҳое ки хостем пешниҳод кардем. номерҳоро барои реклама мондем. мошин, замин, хона, квартира боша. метавонед роиш кунед, худмон мерем навор мекунем ё худтон видео кунем роӣ кунем. худо хоҳад навори баъдина навори мошино мешавад. ҳагада тамошо кунед наворҳои чоткаи дига баҳри шумо ҳай. то навори баъдина ихтиёр кунед. хай майлаш братано.